аз ҷодуи махфӣ то расму оинҳои ғайриоддӣ, дафн ва фестивалҳои пурранг, ҳар кадри видеои имрӯзаи мо шуморо ҳайратзада мекунад. шумо дар канали Некатоб ҳастед ва имрӯз мо дар бораи аҷибтарин ва ҳайратангезтарин анъанаҳои қавмҳо дар саросари ҷаҳон нақл мекунем. дар канали мо обуна шавед ва мо видеоро сар мекунем. рафтем. дар ҳар гӯшаи дунё анъанаҳои беназире ҳастанд, ки бо марг вобастаанд. баъзеҳо дафни анъанавиро интихоб мекунанд, дигарон ба мумисозӣ рӯ меоранд. дар миёни қавми Рая аз Индонезия муносибат бо марг хос мебошад. пас аз марги наздикон ҷасад бо диққат мумӣ карда мешавад ва дар байни хешовандон нигоҳ дошта мешавад. ҳатто ҳар рӯз ҷасадро ба абед, яъне хӯроки нисфирӯзӣ даъват мекунанд ва пешниҳод мекунанд, ки якҷоя таом бихӯранд. албатта мурда ба онҳо ҷавоб намедиҳад, аммо барои хешовандон ин расму оин муқаддас ва эҳтироми хос дорад. ниҳоят ҷасад дафн карда мешавад, аммо ҳатто пас аз ин онро мунтазам бароварда тоза мекунанд ва бо мурда суҳбат мекунанд. барои мо ин метавонад даҳшатнок ба назар расад, аммо барои қавми Рая ин ифодаи муҳаббат ва эҳтироми амиқ ба гузаштагони худ мебошад. баъзе қавмҳо ҳатто таҷрибадортарин сайёҳони рӯи дунёро ҳайратзада мекунанд. масалан, дар яке аз қавмҳои Эфиопия мардон рақобат мекунанд, ки метавонад дар тӯли ним сол вазни бештар гирад. барои ин онҳо миқдори зиёди ширро пинҳонӣ аз атрофиён менӯшанд ва ҳар гуна хӯрокҳои гӯштиро истифода мебаранд. пас аз анҷоми озмоиш ғолибро ҳамчун қаҳрамон арзгузорӣ мекунанд ва ин обрӯ дар тӯли умр нигоҳ дошта мешавад. кӯдакони онҳо бошад орзу доранд, ки ба мисли калонсолҳояшон ҳамин гуна қаҳрамон шаванд ва ин расму оин аз калонон ба кӯдакон мегузарад. шумо дар бораи ин шикамдамо чӣ фикр доред? комментарияда нависед. ҳоло ба Испания назар кунед. ба фестивали Ла Томатина, бузургтарин ҷанг бо помидор дар ҷаҳон. ҳар сол дар моҳи август дар як шаҳри Испания ҳазорҳо одамон ҷамъ мешаванд, то бо помидорҳои пухта якдигарро партоб кунанд. гуфта мешавад, ки ин анъана тасодуфан оғоз шудааст, вақте ки як гурӯҳи дӯстон ҳангоми паради шаҳр ҷанг ташкил карданд. аз он вақт инҷониб он ба ҷашни оммавӣ табдил ёфт, ки сайёҳонро аз тамоми ҷаҳон ҷалб мекунад. пас аз ҷанги помидорӣ иштирокчиён рақс мекунанд ва хурсандӣ мекунанд, аммо пас аз худ дарёи томатро дар кӯчаву хиёбонҳо боқӣ мемонад. дар ин бӯ таф чӣ гуна онҳо хурсандӣ мекунанд? ман ҳайрон. дар комментария фикрҳои шуморо интизорем ва видеоро давом медиҳем. як чорабинии кулинарии дигар дар Босния баргузор мешавад. фестивали тухмпазӣ. ба ифтихори баҳор сокинони маҳаллӣ тухмпазии хоси худро омода мекунанд ва тақрибан 1,5 тухмро мешикананд. ин таом дар рӯзи аввали баҳор пешкаш мешавад ва рамзи таҷдид ва навсозии ҳаёт ба ҳисоб меравад. ҷашн бо мусиқӣ, таомҳои гӯштӣ ва ҳатто шиноварӣ дар дарёи Босния ҳамроҳӣ мешавад. тухм бо баҳор чӣ алоқамандӣ дорад, ман нафаҳмидам, аммо аз оне ки бо тухм якдигарро назадан, ин аллакай хуб аст. шумо дар ин бора чӣ фикр доред, бародари гиромӣ? дар Таиланд дар як шаҳр шумораи зиёди маймунҳо зиндагӣ мекунанд ва сокинони маҳаллӣ на танҳо онҳоро намеронанд, балки ҳар сол барои онҳо буфети аз меваҳои тару тоза дар рӯи замин ва столҳо ороста карда пешкаши маймунон мекунанд. дар танаи дарахтон меваҳо ва сабзавот мегузоранд. вазни меваҳо ҳатто ба якчанд ҳазор килограмм мерасад. маймунҳо ба маънои аслӣ ба хӯрок ҳамла карда воқеан ин саҳнаи як хавсро ба вуҷуд меорад. сокинони маҳаллӣ инро анъанаи эҳтиром ба ҳайвонот ва роҳе барои ҷалб кардани сайёҳон мебошад. аҷибияш дар он аст, ки дар баъзе давлатҳо ин гуна дастархони аз меваҳоро ҳатто одамон намебинанд. ҳайвонҳо он тараф истанд. дар Олмон анъанае бо номи Потенворфен пеш аз тӯй вуҷуд дорад. дӯстон ва хешовандони арӯс дар назди хонаи ӯ ҷамъ меоянд ва табақҳо, зарфҳо ва ҳатто унитазҳоро мешкананд. ҳарчанд пораҳои шикаста бештар бошанд ҳам, онҳо бар он боваранд, ки ҳамон қадар барои оилаи ҷавон бахти бештар меоранд. пас аз ин меҳмонон кӯмак мекунанд, ки то пораи шикастаҳо тоза тоза кунанд ва оилаи ҷавонро ба ҳаёти нав гусел кунанд. аҷаб расму оин ва анъана. дар ин бора шумо чӣ фикр доред? нависед, ки ман ҳайрон шудам. дар Африка дар миёни ин қабила духтарон дар гарданҳои худ варақаҳои оҳанӣ мегузоранд ва диаметри онҳо бо гузашти вақт зиёд карда мешавад. ин расму оин рамзи ба камол расидани зан ва мақоми онро ифода мекунад, гарчанде ки ҳукумати шаҳр кӯшиш кардааст, ки онро манъ созад. дар назари аввал чунин менамояд, ки гарданҳояшон дароз шуданд, аммо ин чиз барои аҳолии ин минтақа як анъанаи оддӣ ба ҳисоб меравад. яке аз расму оинҳои таъсирбахши тағйирдиҳии бадан дар миёни баъзе аз қавмҳои Африка паҳн шудааст. масалан, дар байни қавмҳои Мурси ва Сурма духтарон ва занон варақаҳои махсуси гилӣ ё чӯбинро дар лабҳои худ мегузоранд, ки бо гузашти вақт андозаи онҳо ба тадриҷ зиёд карда мешавад. гуфта мешавад, ки ҳар қадар ин варақа калонтар бошад, мақоми иҷтимоӣ ва зебоии зан баландтар аст. ин расму оин дар синни наврасӣ оғоз меёбад. ҳангоме ки ин варақа майдагӣ кард, онҳо боз ӯро калонтару калонтар мекунанд, ҳар қадаре ки ин
имконпазир бошад. дӯстони азиз, шумо мехостед чунин дӯст-духтари даҳан калон дошта бошед? Дар комментария фикротонро нависед. агар шумо ба мусобиқаҳои экстремалӣ шавқ дошта бошед, ба мусобиқаи англисии сирбек дар хел диққат диҳед. хусусияти ин чорабинӣ дар он аст, ки сарпӯши калони панирро аз болои домонаи сангини як кӯҳ мепартоянд ва иштирокчиён бо суръати баланд барои расидани он ба поён медаванд. давидан дар сатҳи доманаи як кӯҳ хатарнок аст. афтидан, бархурд ва латукуб якчизи оддӣ мебошад. одамон бо суръати аҷибона давида кӯшиш мекунанд, ки панирро ба даст оранд. аввал ин ки ин мусобиқа аксар вақт бо ҷароҳатҳо анҷом меёбад. бинобар ин мақомот борҳо кӯшиш кардан онро манъ кунанд. бо вуҷуди ин чорабинӣ мақоми кулро касб карда ва мусобиқа то ба имрӯз идома дорад. гарчанде ки ҷоизаи асосӣ танҳо сарпӯши панир аст, адреналин ва шодии иштирокчиён ва тамошобинон ҳамаи хатарҳои эҳтимолиро рӯпӯш мекунанд.